салом алейкум, хуш омадед ба канали Ширин Ибронова. Саволҳои зиёде оиди ҳуқуқи кӯдакон ба ман додед, яъне нафарони зиёде ки дар Русия зиндагонӣ доред ё ки берун дар дигар давлатҳои хориҷа оиди фарзандони ноболиғ ба ман саволҳо додед. Ман баъзе саволҳои шуморо имконият пайдо кардам ҷавоб медиҳам. вақте ки шумо аз Тоҷикистон сафари дигар давлат мекунед, ҳатман ҳамаи ҳуҷҷатҳои кӯдак ва худро гиред. ягон ҳуҷҷатро дар Тоҷикистон намонед, чунки дар ин давлат дар кор мешавад, сарсону саргардон мешавед. вақте ки вориди Русия мешавед, ҳатман мигратсиони карта ба шумо медиҳанд дар аэропорти Русия ва ҳатман барои кӯдаки ноболиғи худ низ мигратсиони карта гиред ва дар оянда дар кор аст. шумо медонед ки дар Русия регистратсия, муҳлати регистратсия 15 рӯз ҳуқуқ доред бе регистратсия дар Русия гардед ва баъди 15 рӯз ҳатман шумо бояд ки регистратсия кунед ва фарзанди ноболиғи худро низ регистратсия кунед дар ҳамон ҷои зисти худатон. вақте агар шумо хоҳед ки ба садиқ ё мактаби миёна диҳед, ҳуқуқ доред. вобаста аз он нест ки вай гражданин Русия нест. кӯдакон ҳуқуқ доранд садиқ ё мактаб рафтан. ҳеҷ кас ҳуқуқ надорад онҳоро рад кунад. барои ҳамин шумо ҳатман комитет образованӣ гуфтани идораро меёбед, ҳамон дар ҷои зиндагонӣ мекунед, дар ҳамон ҷо ҳаст, аз ҳамсоё мепурсед, аз интернет мегиред, онро меёбед ва дута ариза ба номи сардори ҳамон ҷо ба забони русӣ менависед. дар аризаи худ ҳатман менависед ки шумо фалон фалон одам, ба номи фалони роҳбар менависед, шумо фалонӣ, дар поёни ариза рақами телефони шумо, суроғаи адреси хонаи шумо, ҷои регистратсияи шумо ва менависед ки фарзанди шумо бояд ки садиқ равад ё бояд мактаби миёна равад. ҳатто имконият бошад рақами ҳамон мактабро ё садиқро ки қариби хонаи шумо аст ҳамонро нависед ва хоҳиш мекунед ки ҳамин фарзандатонро ба бохча ё мактаб қабул кунед. ҳатман дар ариза пешниҳод кунед ки нусхаи паспорти кӯдак, нусхаи паспорти падару модар, нусхаи мигратсиони картаи кӯдак, нусхаи регистратсияи кӯдак, нусхаи шаҳодатномаи таваллуди кӯдак, яъне ба шумо пешниҳод мешавад гуфта. ва дар аризаи дигар низ ҳамин хел нависед. як аризаро ҳамроҳи ҳуҷҷатҳо супоред, дигар аризаро талаб кунед ки онҳо имзо монанд ва рӯз моҳ солро монанд ба шумо диҳанд ки аз шумо ариза қабул кардаанд. ва ҳатман дар асоси ин ариза ба шумо кӯмак мекунанд, кӯдакро ба бохча мегиранд, ба мактаби миёна қабул мекунанд, ҳуқуқ надоранд дер кунанд. шумо вақти ариза супоред, то 15 рӯз онҳо бояд ба шумо ҷавоб диҳанд. дери дер то 1 моҳ бояд ҷавоби мусбӣ ё манфӣ диҳанд. ҷавоб дер кас, шумо муроҷиат кунед барои ҷавоб, метавонед ба болоҳо шикоят баред. ҳатман онҳо қабул мекунанд, ба садиқ мактаб кӯдаки худро диҳед. як дуюм, нафароне савол додед ки агар кӯдакони шумо то ин ҷониб регистратсия надоранд, шумо фаромӯш насозед ки кӯдак то синни 16 сола ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида намешавад. мувофиқи қонунҳо умуман кашида намешавад. ва ғайри ин фаромӯш насозед ки аз 16 сола боло кӯдаки шумо ҷинояти вазнӣ содир кунад, худаш назди қонун ҷавоб медиҳад, ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. ё ки кӯдаки шумо аз 16 сола боло ба ҷойҳое ки ман аз кӯдакони аз 16 то 18 рафтанд, ҳамонҳо агар маҳмуд ба ҷойҳое ки ман аз онҳо вориди он ҷо шавам, масалан ба пивабарҳо ё ки масалан ба тарабхонаҳое ки махсусан шабонгоҳ кор мекунанд ё ки мағозаҳое ки онҳо мисол нӯшокиҳои спиртӣ мехаранд, маънас ба ҳамин ҷоҳо агар кӯдаки шумо равад аз 16 сола боло бошад, фаромӯш насозед ки ҷаримаи калонро падару модар месупорад, кӯдак намесупорад. аз 18 сола он тараф мисол вай ҳуқуқ дорад. барои ҳамин ғайри ин гуфтаниам ки ман дар таҷрибаи кориам дидам ва худам иштирок кардам. ду кӯдак, яъне инҷо дар Россия то 18 солагӣ кӯдак мегӯянд. ду кӯдак аз Тоҷикистон, яке 16 сола буд, дар шаҳри Қазон мехонд, баъди синфи нӯ Москав меояд хонаи хешу табор дастгир мешавад дар мақомотҳои Русия. дигаре ки то 18 солагӣ 3 моҳи дигар монда буд, дар кӯчаи Москав дастгир мешаванд. онҳоро ба ҷои махсус аст бурда ҷо мекунанд. падару модари он 16 сола ба ман занг мезананд ки илтимос кӯмак кунед, фарзанди моро дастгир кардаанд ва ман ваъда медиҳам кӯмак мекунам ва дигарашро низ кӯмак кардам. аз падару модари онҳо ман чӣ талаб кардам? аввал рафтам ҷои ҳамон ки кӯдаконро дастгир кардан мондан. онҳо гуфтанд ки то падару модар наоянд, мо ин кӯдаконро ба касе намедиҳем. ман гуфтам ки дар асоси қонун вақте падару модари онҳо давернус метиҳад ба номи ман ҳуқуқ дорам ин кӯдаконро гирам. ва онҳо дигар чизе нагуфтанд. падару модари онҳо ба ман давернус равон карданд, генерални давернус аз ҳамон Тоҷикистон, ва ҳамон давернусро ба воситаи аэропорт овардан ба ман доданд. ман давернусро, яъне ваколатномаро копия кардам ва паспорти худамро копия кардам, ариза нависам ба номи сардори он ҷо, ба ҳамин ду ҷо додам ва он ду кӯдакро гирифтам. яъне ки ба ҷои падару модараш ман онҳоро қабул карда гирифтам ва равон кардам.
барои ҳамин фаромӯш насозед ки чӣ хел мушкил аст. Агар дар сурате ки дастгир шаванд ноболиғон, падару модари онҳо дар Тоҷикистон бошад ва дар ин ҷо ягон шахси наздик надошта бошанд, наёванд шахси наздики онҳоро, қонун аст, созишнома байни давлати Русия ва Тоҷикистон аст ки он кӯдакро аввал пурра месанҷанд ки ягон ҷинояте содир накарда бошад ва ягон шиканҷаю зӯроварӣ нисбати ӯ набошад. духтурон онро тафтиш мебаранд. вақте ки ӯ дар ҳолати ҳама тарафа дар ҳолати хуб бошад, кӯдакро ҳуҷҷатгузорӣ карда ба ҳамон давлати худ бояд интиқол диҳанд. созишнома байни давлатҳо ҳаст. инро фаромӯш насозед. ва дар асоси конвенсияи оон соли 1989 кӯдак ҳуқуқҳои бениҳоят зиёд дорад. набояд ки ҳуқуқи кӯдак дар ягон давлат поймол шавад. барои ҳамин ман ба саволҳои баъзе шумо ҷавоб додам ва дар видеои дигарам пурра кӯдак дар дигар давлат чӣ ҳуқуқ дорад, чӣ ҳуқуқ надорад ман баромад мекунам. оиди ин саломат бошед. ин видеои манро ба дигарон поделитсия кунед, лайк монед, то ки дигар ҳамватанони мо хонанд, гӯш кунанд, истифода баранд, то ки фоидае бинанд, сарсону саргардон нашаванд. дар амони худованд бошед.